Ба шумо билетҳои арзон лозим бошад, ба ватсапи авиакассияи Шаҳноза занг бизанед. Билетҳои арзон ва боваринок аст. Дилшод? Ҷон. Мегум ки ҳами дина қатима шинос шудагӣ ку? Ҳами дина то ҳами ҳозир мара сахти бад ошиқ шудагӣ. Е бовар ки хеле ошиқиро бовар ки якум бора дидам да мардак боре дар инами чанд соли ҳаётам якум бора хеле ошиқ шудам да и меҳра би муҳаббата би и ширинира би медонӣ да ҳами хинуки хину хӯрдесаму некем ма тра дӯст медорам гуфтесам ку. Медонӣ чи? Ай меҳри зиёд, ай муҳаббати зиёд, ай ошиқи зиёдтира ку. Медонӣ ма барои ту ай осмон ситора меорам ҳозир дар кор шава. Фаҳмидӣ? Э ай яхбастаи шимолӣ, ай Атлантика ку ях меорам та. Э Дилшодҷон, ту бисёри баъд мада ҳарчи ваъда наку. Ту мада ай осмон ситора наёр, ай чи ях наёр. Ту бура мада ята ходок бихар, ман ҳамқа гишинаем ки озӣ. Дилшодай? Дилшодай мегӯям. Дилшодай ку, Дилшод. Ҷиянчаи ман. Ҷиянчаи шумо. Бара ҷиғ зан инҷа. Э, Дилшод. Тағо омада, тағо, тағо. Е не. О, ина тағо омада. Бия пеш тағо бура. Ассалому алайкум. Э, тағоҷон чӣ хеле? Сӯзи, сӯзи. Саломатиё наза. Е, шумо э, э, дигар коро наза ира идите. Коро соза тинҷа тағоҷон чӣ шумо? Хе, сӯзи хуб Дилшод, наза. Раҳмат, шумо хубед? Саломатиё наза. Э, тағо ма хе салом те тағо. Ассалом тағо. Салом алайкум. Сӯзи наза, хубе? Нағзе тағоҷон, сӯзи. Сӯзи саломатиё. Раҷаби смерть мано. Раҷаби смерть нағзе, сӯзи. Шефи ҳамиҷа. Шумо Раҷаби смерть. Шефи ҳамиҷа. Шумо да ман Раҷабака. Раҷабака. Ҳамо Раҷабака. Бишинем, бишинем, боғи худамон. Сӯзи дига тамом. Тағо, саломатиё. Сӯзи худо тинҷи. Худо шукр шумо нағзе, сӯзи саломат. Гӯш ку Дилшодҷон. Дай шави тинҷи ягон хизмат ҳаст. Дилшодҷон, гӯш ку, гӯш ку, гапа бисёр накун. Лабай. Ҳамин боғда шав ки шуд мо инҷа ҳастем. Саломат бошед. Рост мегам. Ҳозир қатъи ин одам шти кияем? И кияй? И рости гап бози тағо. Ман чӣ гап занам шумо маро бовар намекунед, бовар намекунед ака. Чия, чия охи? Медонед чи? Ҳами духтарака ман ҳами дида баровар, ҳами дидамша ошиқ шидам. Ҳами охи шумо бовар намекунед, мегӯм ку ҳами дидам ошиқ шидам, бовар кунед. Хушнуги вай бинед, ҳусни вай бинед, ҳами дидам ошиқ шидам. Гӯш ку, ин давраҳои ошиқиро моям гузаштагием. Лекин ҳамин марда камтар нофаҳмотар. Барои чӣ тағоҷон? Аммо вақте ки ошиқ шудӣ шав буд ё ин ки рӯз буд? Ба фикрам шав буд. Дӯстам ҳанг мезад, гӯшуша дар санг мезад, як тоқи ҷавиш додум, шишта қатим гап мезад, як пишак тортори девор мерафт, маваз мекард. Эй, набера мағзи дона, ҷони ширини бобош. Набера ҷони ширинам, бишин, бишин, бишин. Куҷо меравӣ? Бозӣ? Майли, пеши очат меравӣ? Майлаш, рафт пеши очат. Ҳозир оша мекунам, раис мехӯрад, дам мегирад, да ҳами ошои ма да ҳами раис маъқулае, да. Мега як пора пори ма да гап нест мега. Ана ки оша кардем, ана, ана рафтем. Салом раисҷон. Ва алайкум ассалом. Оши мо ҳам тайёр шуд. Ош тайёр шуд, а? Ош тайёр шуд. Э, кан тазаккур, ё бисмиллоҳ. Марҳамат. Марҳамат, марҳамат раисҷон, марҳамат. Э, саломат бошед, та тазан. Повури беҳтарин дида. Э, гап нест раисҷон. Гӯшт, ош як ба як? Ош як ба як барои шумо. Ош як ба як, та тазан, офарин. Рафтем. Як ба як оша мекунем. Э, гап нест. Ана мехӯрем оша, гӯштакҳои болоша, повурмон зинда боша, пеш мегзашта боша. Э, мардак, э, мардак, кадом повур, кадом ош? Хонамона дӯз задай. Шумо мешине ош хӯрда да иҷа. Як бор бурои ҳавлия хабар гире, чӣ гапай да ҳавлӣ? Чӣ хеле дӯз задай? Э, дӯз задай, хезе ра. Ку бибурем? Я бача, ку? Оли бурои марда. Кали. Дӯз хӯи, дӯз. Чӣ мекунӣ дар хонаи мо? Ма ҳами зинапоямо мефурӯшум ака. Зинапояро фурӯхтесам. Ё тоба! Нахо зинапояро дар хонаи мо бифурӯшӣ? Ҷои зинапоя фурӯшӣ наёфтӣ дига. Фурӯхта. Э бародар мебахше, зинапояи хидмай. Дар куҷои форама фурӯхтан мегирам. Зинапоя да биё, зинапоя.